бори аввал як ғазали лоиқ ба дастам афтид ки дил ҳавои ман ҳавои дигареву дил ҳавои дигаре. ба ҳамин ғазалаш як мухаммас бастам. ва пеш аз ин доим ба падарам менолидам ки барои чи ман ака надорам аз худам калонӣ ки як дарди дилама кафонам. пас падарам дидан ки ман ба ғазали лоиқ мухаммас бастам. хез ҳамин бона ки як Душанбе равем, инқадр лоиқ мегӯӣ, як лоиқата бинем. Ва омадем Душанбе назди лоиқ мухаммаса дид, бисёр хурсанд шуд. гуфт дар ҳамин синду сол аллакай ту пухта менависӣ. ман гуфтам Самарқанди мо ҳама ҳамин бо Самарқанда таъриф кардем. ҳамин вақт як ҷавон омад, кадом як аз рӯзнома чанд шеъри бачаҳои Самарқанд, талабои Самарқанд, пионери Тоҷикистон буд, ҳам ба фурсондем. ҳамина оварда ба лоиқ нишон доду гуфт ки устод ина бинед. гуфту бо худаш хай инҳо ҳамин дия гуфт. яъне ки як назари паст кати ба Самарқанд ниё кард. пас лоиқ феълаш омад. лоиқ ки бисёр мана дӯст медошту Самарқанда бисёр дӯст медошт. лоиқ гуфт ки чи Тоҷикистонат ва ҳамин диҳаҳо несме, магар худи ту ҳамин диҳаҳо неме. гуфт бечара вай узр пурсида бо ҳамон аз ҳамон сар карда то 2004 ҳар сол меомадам. ва ҳатто пеш аз вафоташ як ҳафта дар Хуҷанд дар истироҳатгоҳи қолинбофӣ будем, ҳамроҳ будем як ҷоя. доим ба духтари калонем кати омадагӣ будам, доимо мегуфт ки ҳаёти мана эҳтиёт кун, ҳаёти мана эҳтиёт кун. шоҳиҷон, шоида номаш шоҳиҷон мегуфт. шоҳиҷон ҳаёти мана эҳтиёт кун, барои миллат ин бисёр зарур мегуфт. ҳеҷ ки тақдир бераҳмӣ кард, барвақт рафт. хуб бо Бозор Собир пас солҳои 88 ошно шудем ва аввалин шаби эҷодии Бозор бо ман дар Самарқанд 5 апрели соли 1991 шуда гузашт. бо Муъмин Қаноат соли 88 ошно шудем, вақте ки ҳамин охирин давраи раисешон буд. аз ҳамон инҷонӣ мо гуфтем мо амакбача, доимо гуфтем амакбача. ҳатто вақте ки 80 сола шудану мана ба дарвоз бурдан, арабачаи ман ба касе намедоданд, худашон гирифта мегаштанд. гуфтанд ки ман окема ҳеҷ касро бовар намекунам. ва дар ёдбудашонам ҳамин гапашона дар шеърам дорам ки бародарҷон чӯ кӯдакро зи чархам дошта мерафтӣ гуфта. дар ҳақ як бародари ҷонӣ буд. бо гузашти Муъмин Қаноат рости гапа гӯям, ҳамин сол ман худама ғариб ҳис кардам. ба ҳар нав ҳолпурсӣ мекард, телефон мекард. намонд ин хеле одам ки ҳолпурсӣ кунад. ба ҳар нав ҳамин вақте ки вафоташ шунидам, се шабу се рӯз ба худ наомадам. рӯҳан бисёр хаста шудам.